ҳамдорон азиз, шумо натиҷаи буриши сабзро нишон медиҳам. ёдатон бошад, тахминан 20 рӯз пеш, 15 рӯз пеш ман ҳамҷа буридагӣ будам, буриши сабз кардагӣ будам. Ҳамин гелосро 4 вай буд, ниҳол буд, акун 4 навда буд. Акун мо 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 навда гирифта шудем. Аз ин 12 ман албатта хай 1 2 3 сеташро нест мекунам, 9 навда мегирем. ҳамин сол ҳамин гелоси мо бояд лапинс бошад, 9 навда метиҳад. боз ана ин такпайванди VCL 2 ҳатман дар ин ман имсол пайванд мекунам ва аз ин гирифта бо қалам чӣ мекунам. برای چورباغی ها یا نوار دید من در چورباغ همیشه پمیدور نگاه کنی اگر هوای دادیر هم شنون هم میشه من در عدیر اکی راجبی مون پمیدور شنوندست تعریف کساش کی نشون تید که چورباغی بود بینن که در عدیر من پمیدور شنوندم پمیدور شد. پمیدور تو خدا میزنه یه هفته پس دورو نزنی. چاش نگیره اون نوار دگیری چاش اگر 10 آدم من اینا 4 تا نوده بود، یک 12 تا نوده شدگی درون این ما 8 када ҷудо карда нағзаша мемонем, дигароша баъд баҳор мебурем. ҳамин имсол бо 1 метри дига баланд мешавад. ин буриши сабз аст. ана ҳамҷорони азиз, ин натиҷаи буриши сабз. ана якти дига бо буриши сабз аст. натиҷаашро ба шумо нишон диҳам ман. ина бинед ки чандта гирифтем. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 13 навда гирифтем аз 5 навда. ана ин хеле мо 14 навда гирифтем. ҳозир як ҳисоб кунам. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 навда гирифтем аз 5 навда. инро мо хайх кам мекунем, барои ки қисми дохили даромадагиашро мегирем, берун мемонем. ба таври гиҷибӣ ин худо хоҳад 2025 агар мева надиҳад, 2026 пур аз мева мешавад. ана ин баст натиҷаи буриши сабз. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед.